Як соли дигар ҳам гузашт. Ман акнун дар 27 қадам мондам. Аммо ин зодрӯзам аз дигар зодрӯзҳоям ба куллӣ фарқ дорад. Ин зодрӯзам он қадар хушбахтам, ки ҳеҷ ногуфтанӣ. Сипосгузорам аз он Худованде, ки маро ба ин рӯзҳо расонид. Ҳазорҳо шикастанҳоеро ба ман имтиҳон кард, вале имрӯз хушбахтам гардониду соҳиби фарзандам кард. Маро бо номи бузурги модарӣ лоиқ гардонд. Сипосгузорам, Худованди бузург. Таваллудам муборак. Ман имрӯз орзуи ягонаам дар дилам танҳо умри дарозу саломатии фарзандамро хостам. Ин аст орзуи як модар. Як бори дигар таваллудам муборак.